бори фасони нигоҳ кунед духтаро, бори фасони беҳтарини алманал омадай. Нигоҳ кунед коллекцияи нав 2026 ягон касози модела овардаги нестай. Ина дар кортон боша. Боракҳои баҷоира нишонтон додем. Дархост кунед, доставкатон мекунанд. Охи хушругиша бинед. бовар кунед бори алманалай 2200 сомона борай, лекин 1600 сомонда метиянтона. Марама духтаро дигар намудошам ҳаст. ҳози дарафти навор бо шумода нишон метиям. Чӣ хеле ва ёдоран размеро? Ай46 то 54 размер ҳастай. Расветкошам, глошам беҳад хушрӯчай бовар кунед духтаро. Ай пеша ҷоибо тайбо. Марамат муроҷиат кунед. Дара ва как доставкатон мекунанд. ин страничка ҳар як бор доштай духтарако нигоҳ кунед. охи и хеле киртои ягон ҷода нест. Ина и қадар навор мегирем ягон ҷода нест. Ина нигоҳ кунед. анами нуқтаи савдода будай. Фақат доставка мекунанд. Марҳамат в наличии кадомаш дар корай ҳар як расветка овардаган бо гулоша намеген. аҷоибот бори алманал 2200 сомона кирта 1600 сомон шудагай. чиста киртаи тӯйпӯшак. киртае ки мисол ҳеч ке надора. шумо мепӯшед ранги ам материалои 4-5 азурае меги. хулоса 1600 сомони размеро то 54 ҳастай. интихоб кунед. дара ва как доставкатон мекунанд. иқаи кирто хушрӯваи хи духтаро нигоҳ кунед. иша 18 фасон ай иша 18 фасон. ина марҳамат касе мехост киртаи пӯшаки ҳеч ке надошта боша. ина инҷа нависен. дара ва как доставкатон мекунанд. нигоҳ кунед сеткои 3-4 азурае пешаш ана қафош боша комбинированӣ омадагиай бархитои алманал оригинало. бовар кунед кирта 2200 кам набуд. ҳозир бошад 1600 сомон кардаган. 4 ё 5 расветкаи фасон дора духтаро. оша навор гирифтагим. ана иша биненда духтаро. ини цветчам бинен чӣ хушрӯчае. хулоса иша 18 фасон моделако иша 18 фасон 1600 сомон ҳеч намешава. и ай мода намерава барои ки кирто бисёр нестан эксклюзиван. чӣ хеле медонен бори эксклюзив ҳама вақт камёфтаю ай мода намерава. хай хитон бинен духтаро нигоҳ кунен. и боршон да хушрӯ иша 18 хушрӯ. тамоми борошон эксклюзив. чӣ хеле гуфтам ҳамаи борошон бори алманалай духтаро нигоҳ кунен. инам хеле бархат болопӯшаки фасон двойкаан. шарф дораву анам хеле болопӯш дора. кирта барин хичина тоқая мепӯшен. 1300 сомоне мана боре ки 1600-1800 мефурӯхтанд. ҳозир акция рафтестай 1300 сомон полни анамхе кори дастӣ рафтагай. ҳозир цвети сиёшам биненда чӣ хушрӯчае духтаро. бархаташ якум сорти Дубай. моделаш модели новинка ягон ҷода нестай. марамат интихоб кунед. дара ва как доставкатон мекунанд. бовар кунед ҳеч ке фасона надора. акция рафтестай духтарако борои Дубай алманал якум сортош боре ки ягон ҷода нестай. марҳамат 800 сомон буд. ҳозир акция рафтестай 500 сомон кардаган. киртара хушрӯгиша бинен охи ба дараҷаш фасонай ҳар ҷода нестай. мешава ки бери мишок пӯшен. ина акцияи беҳтарин духтарако модели фасони бад. нархаш ина 500 сомон. санчош полни ҳамаш оригиналан. як санчаш ҳатто намеафта бовар кунен. беҳад сифаташ зурай. 500 сомон духтаро успед кунен. акция рафтестай духтарако борои Дубай алманал якум сортош боре ки ягон ҷода нестай. марҳамат 800 сомон буд. ҳозир акция рафтестай 500 сомон кардаган. киртара хушрӯгиша бинен охи ба дараҷаш фасонай ҳар ҷода нестай. мешава ки бери мишок пӯшен. ина акцияи беҳтарин духтарако модели фасони бад. нархаш ина 500 сомон. санчош полни ҳамаш оригиналан. як санчаш ҳатто намеафта бовар кунен. беҳад сифаташ зурай. 500 сомон духтаро успед кунен. анами киртои абайни духтаро тоза бори Дубайай 500-600 сомон нарх дора. бовар кунен ҳамхе материалаш хушрӯай. бо сангчоша бинен кори дастӣ рафтагай. беҳад фасонак сета расветкаи хушрӯ дора. ҳозир акция шудай медонен 250 сомон. бори Тошкент бари нархаш бовар мекунен. боре ки алманалай ҳар ҷода нестай. ҳамаги 250 сомон. аз ҳисобе ки кам мондагай духтаро успед кунен. мана сери цвет дора, сиё дора, шоколаднови дора. размераш чӣ хел боша? дидена духтаро аз 52 Дубай сар карда то 62 размер ҳастай. марамат размеротона меёбен духтарако интихоб кунен. дара ва как шумо да доставка мекунанд. дар 250 сомон шумо киртаи Дубай оригиналша мегирен.
боз як аксияи дигар, боз ҳам як аксияи фасон тамошобинон нигоҳ кунед. Анами хел болопӯшаки хушрӯе ки 1100 сомон мефурӯхтанд. ҳозир аксия нархаш 700 сомон шудагая. 700 сомон шудагая. Дига цветошам ҳастай духтаро аҷоибот бори необычни хушрӯвай нигоҳ кунед. Ма ҳозир амҷа наворгирӣ омадагим. бовар кунед и кирташда хушрӯвай, и шаишда хушрӯ. ҳамаш эксклюзивай. баъд нархошонам нархои хубай. борошон ҳамаш алманалай. И болопӯш дора, шарф дора духтаро двойкаяй. материалшко аҷоиботай. Ай мода намеравад. Нами любой вақт метонен ки ра пушен. Мисол тӯю тамошо ки ҷой мехоҳед метонен бирен. мехостен бори фасон нархи арзон кати боша. духтаро нигоҳ кунен. бори дубай двойка кирта дора ва болопӯш дора. бовар кунен 700 сомона чизай. ҳам хушрӯчаяй акция рафтестай 300 сомон кардаган. ина успет кунен дига цвечам астай ҳам ход цвечам хушрӯира бинен духтарако. ҳама ҷода мешава пушен ҳам ҳарӯзада ҳам ягонҷо рафтанда. двойкачаи фасон мисол шушта мепушен ҳич намешава. бори алманал хитон медонен ку борои алманал аз 1000 сомон болояй. лекин акция 300 сомон рақамшон астай интихоб кунен дарава как шумода бурда мерасонанд. бехабар намонен духтаро ҳами қадар бори фасон акция шуда. нигоҳ кунен 900 000 сомон айнам хели тройка. ҳозир акция шуда 500 сомон шудагай. бори алманалай боре ки гулчин карда ай дубай овардаган ҳар ҷода нестай. ина марама духтарако кирта дора, шарф дора, болопӯш дора. беҳадам фасонак. нархаш 500 сомон. любой ҷода мепушен духтаро. чи ту, чи марака, чи бозор. марамат муроҷиат кунен дарава как бурда шумода доставка мекунанд. тамошобинон дар хотир дорен сумочкои 650 сомато нишон додам ко анам хеле кожа буда. анака нигоҳ кунен макасим кошам ёфтум бинен чихо хушрӯй качестваш люксай. бори тоза дубай чанта расветкая 250 сомон. ина сезони ҳамиомад друнуш массажёр дора хадаш сифаташ бовар кунен аҷоибот. мана марамат каседа дар кора инам хеле борои люксави борои фасон бисёриҳо пристабдан дӯстӣ. мана духтаро метавонен муроҷиат кунен дарава как доставкатон мекунанд. духтарои ҳаматарафа гарантия дора. нигоҳ кунен ҳам аз ҷиҳати сифат ҳам аз ҷиҳати на модели новинка буданаш. ина нигоҳ кунен охе чӣ хушрӯчаяй. ҳамаги 250 сомон шидагияй. ҳозир ма шумода бо аксияошонам ҳатман нишон метим. мана мараман нигоҳ кунен свети сиёҳшам ҳама чӣ ки мепушан ҳичи намешава. беҳад удобни хушрӯвак размеро ҳастай. бора нав қабул кардаган ҳозирашда ҳам расветка ҳам размер меёбен. баъд инчунин нигоҳ кунен духтаро. инам хеле шлёпкачиҳо 250 сомон кам набуд. ҳозир акция кати рафтестай бори тоза дубай якм сорт акция кати рафтестай 150 сомон. духтаро шумо шанс дорен ира ҳозир байнами нархи арзон харидорӣ кунен. марамат имсол мепушен ҳозирам вақтш аст лекин бо ояндада бо мепушен. ина арӯсако бигиран зурай нигоҳ куненда чанта мегирен 50 сими дига мемонен ҷои яктада дutta мегирен. нигоҳ кунен охи 150 сомони ҳамаги. марамат рақамо ҳаст. доставка дар кортон бошад нависен доставкатон мекунанд. иҷа медонен ҳамаи борошон оригиналай ҳамаи борошонаем хеку чинда овардагиан духтарако.